дар қатори дигар корхонаву ташкилот барқчиёни шаҳри Турсунзода низ наврӯзи имсоларо бо шукӯҳу ҷалоли хоса таҷлил карданд. Дар саҳни шабакаҳои барқи Турсунзода намоишномаи ҳунарҳои мардумӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. намояндагони барқи тоҷик ва мақомоти маҳаллии шаҳри Турсунзода аз намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ дидан карданд. намоишгоҳи мазкур ки бо риояи расму оинҳои миллӣ ороста шуда буд, таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб кард. баъдан бо буридани лентаи рамзӣ дар саҳни бинои шабакаҳои барқи Турсунзода як майдончаи варзишӣ мавриди истифода қарор гирифт бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим кормандони шабакаҳои барқ дар вақтҳои холигии хеш ба мусобиқаҳои варзишӣ ҷалб карда мешаванд. дар ин бора директори шабакаҳои барқи Турсунзода Холиқзода Салоҳиддин таъссуроташро чунин баён намуд. чихеле ки мебинед имрӯз мо дар арафаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ чорабинӣ дар шабакаҳои барқӣ гузашта истодааст. мо итминони комил гирифтем ки ин ҷашни наврӯз як майдончаи хурди варзишӣ ба истифода диҳем. имрӯз дар ифтитоҳи ин майдончаи хурди варзишӣ намоянда аз ширкати барқи тоҷик ва муовини аввали раиси шаҳри Турсунзода иштирок доранд. мақсади ба истифода додани худи ин майдончаи хурди варзишӣ тарзи ҳаёти солим хеле ки муҳтарам пешвои миллат нисбати ҷавонон соли 2017 соли ҷавонон эълон карда буд. дар ин сам мо дар баробари ин майдончаро имрӯз ба истифода додем. аз номи худ ва аз номи кормандони шабакаҳои барқӣ ҳамаи роҳбарону ташкилотҳо ва муассисаҳои шаҳри Турсунзодаро бо ин иди таҷлили иди наврӯзи байналмилалӣ табрик муборакбод гуфта ва онҳо хонаи обод, рӯзгори нек ва осмони беғуборро таманно дорем. сумалак рамзи эҳёи фасли баҳор ба ҳисоб меравад. дар як саҳни бинои шабакаҳои барқи Турсунзода бошад, кадбонҳо хӯроки миллӣ аз қабили оши кӯча сумалак тайёр намуда дастурхони идонаи хешро рангин менамуданд. сиягу шоини сармо ба сар зад, ба дунё буса бо лабҳои тар зад. ҷаҳон пур гашт аз пайки баҳорон, малак ангушти худ бар пушти дар сад. имрӯзҳо боиси хушнудист ки дар саросари ҷумҳурӣ албатта ҷашни наврӯзи аҷам бо як тантанаҳои мисол беҳтарин идома дорад. дирӯз дар шаҳри Турсунзода албатта бо иштироки меҳмонон аз ҷумҳурии ба мо дӯсти Ӯзбекистон бисёр ҳам як чорабинии зебо баргузор гардид. айни ҳол бошад дар шабакаҳои барқи шаҳри Турсунзода чорабини идома дорад ва як бахшида ба ин ҷашн як майдончаи бисёр ҳам зебои варзишӣ низ ба истифода дода шуд. дар рафтин чорабинӣ намояндаи шабакаҳои барқи тоҷик Парвиз Қутбиддинов ба сухан баромада аҳли нишастро бо фарорасии наврӯзи имсола табрику шодбош гуфт. наврӯз ин таҷассумгари фарҳанги болои ниёгомон ҳаст ва ба ибтикори асосгузори солу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби оли эмомалӣ раҳмон чӣ тавре ки мо медонем имрӯз наврӯз ҷашни ҷаҳонӣ гаштааст ва дар феҳристи яке аз идҳои воқеан нодири таърихӣ бар китоби ЮНЕСКО сабт гардааст. абадан аз тарафи ҳунармандони шаҳри Турсунзода як барномаи ҷолиби консертӣ пешкаши иштирокдорон гардонда шуд ки хеле ҷолиб ва диққатҷалбкунанда буд. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.